ассалому алайкум ҳама тамошобинон, ман Самиев, умед шумо бошад дар канали Вебмастер қарор доред. Бародари азиз, видеои имрӯза асосан дахл дора ба шахсоне ки сару кор доранд бо YouTube, яъне ки блогерҳо, баъдан ба шахсоне ки мехоҳанд фаҳманд ки дар YouTube чӣ қонун қоидаҳои нав қабул шудааст дар соли 2020. Зеро ногуфта намонад ки қонун қоидаҳое ки дар охири соли 2019 YouTube қабул карда буд, аллакай аз ҳамин рӯз 7 январи соли 2020 ҷорӣ шуданд, яъне ки амал мекунанд. Барои ҳамин дар охири видео ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел каналатонро бояд настройка кунед ки шуморо YouTube ба маблағи $42530 ҷарима накунанд, ё аз ин дида бадтар барои ягон кас хубтар мешавад канали шуморо удалит накунанд. барои шахсоне ки ин мавзӯъ писанд нест, ёдовар мешавам ки канал асосан дар бораи блогерию блогерӣ нест, асосан дар бораи факту далелҳои ҷолиб аст. шумо низ метавонед дар канал подписация кунеду интизор бошед дигар видеоҳоро дар бораи факту далелҳои ҷолиби ягон соҳа. дар ин видео бошад, дар аввалаш асосан мефаҳмем ки барои чи ҳамин хел қонуни қоидаҳои навро YouTube ҷорӣ карда истодаасту оянда чӣ мешавад. барои сабабашро фаҳмидан, бародари азиз, шумо бояд пеш аз ҳама донед ки YouTube-ро шахсоне ки синни солашон аз 13 поён ҳаст, яъне ки кӯдакон низ тамошо мекунанд. баъдан дуюм ҳастанд блогероне ки мехоҳанд контент кунаду аз ин ҳисоб чикор кунанд, пул ба даст оранд, яъне ки пул кор кунанд. боз сеюм тараф низ ҳаст ин ширкати YouTube, яъне ки Google, ки мехоҳад аз фурӯши реклама пул ба даст орад. мақсади YouTube низ пулкор кардан аст ва ин ҳамин тавр ҳаст. аз ҳисоби фурӯши реклама ҳам блогерҳо ва ҳам YouTube чикор мекунад, пул ба даст меорад. аммо YouTube чӣ хел мефаҳмад ки ба шумо кадом реклама писанд аст. барои он ки шумо фаҳмед, барои ҳар як одам дар алоҳидагӣ реклама пешниҳод карда мешавад, чунки YouTube дар бораи шумо ҳама чизро медонад. тозе дар давомаш бо пурратар мефаҳмед. хубтараш ки дар бораи ана ҳамин мавзӯъ дар алоҳидагӣ видео мекунам, иншоаллоҳу раҳмон. дар канал аз ҳозира подписация кунед. дар бораи оне ки интернет дар бораи шумо ҳама чизро медонад, як видеои алоҳида дар ана ҳамин канал мешавад. хулоси гап, вақте ки шумо интернет медароед, ҳамон сомонаҳо дар бораи шумо ҳама чизро ҷамъ мекунанд дар файли куки. вақте ки медароед ба сомона аз шумо мепурсад ки мо дар бораи шумо маълумотро ҷамъ мекунем, шумо разрешид мекунед. почти ҳамаи сомонаҳо дар бораи қариб ҳамаи сомонаҳо дар бораи шумо ҷамъ мекунанд кукиро, яъне ки ҳамон информация ки кадом сайтҳоро шумо дар омадед дидед, кадом сурат дидед, кадом видеоро тамошо кардед ё ки чизро аз интернет харидед. вақте ки ҳама чизро мисол дар бораи шумо ҷамъоварӣ кардан, бисёре аз сайтҳо ан ҳамин кукиро ба ширкатҳои бузурги рекламавӣ мефурӯшанд, аз он ҷумла ба Google, ба YouTube. аз ҳамин сабаб YouTube медонад ки ба шумо кадом намуди реклама писанд аст, маъқул аст ва ҳеҷ вақт мисол таъби шуморо хира намегардонад. мисол агар шумо дар бораи телефонҳо зиёд кобед, бар кадом шабакае ки намедоред, дар ҳамон ҷо чӣ мешавад, рекламаи телефонҳо. ягон вақт ба шумо рекламаи доруро намемонанд. мисол карда гӯем, дар ин бора бовар кунед, як видеои алоҳидаи дуру дароз мешавад, барое ки шумо таваллуд нашуда аллакай дар бораи шумо бисёр чизҳоро медонанд. худои тоба. ин гуфти гапҳои ман нест. видеои алоҳидаро иншоаллоҳу раҳмон интизор бошед. ҳозир мезгарем ба сари мавзӯъ. чӣ хеле ки фаҳмидед, ҳаст кӯдаконе ки хурд ҳастанд YouTube-ро тамошо мекунанд, ҳаст блогерҳо ва ҳаст YouTube ки мехоҳад пул кор кунад ва дар бораи шумо аллакай ҳама чизро медонад. аммо дар соли 1998, соле ки ман таваллуд шудам, дар он вақт дар Русия нав интернет пайдо шуда иста буд. дар Тоҷикистон бошад умуман сухан дар бораи ин чиз намерафт, аммо дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аллакай дар давлат, дар YouTube не, YouTube ҳам соли дер пайдо шудагӣ, дар давлат қонун қабул мекунанд дар бораи ҳифзи кӯдакон. дар қонун оварда шуда буд ки ягон сомона ҳақ надорад ки дар бораи кӯдаконе ки синни солашон аз 13 поён ҳаст информатсияро ҷамъ кунанд, ягон маълумотро ҷамъ кунанд. маълумот гуфта дар он вақт онҳо дар назар доштанд ном, насаб, баъдан ҷои истиқомат ё ки рақами телефонҳо. аммо бисёре аз кӯдакон мақсад номри телефонашонро ҳам намедонанд ё ки ҷои истиқоматашонро намедонанду, аммо сабаб дар ин набуд. чӣ хеле ки гуфтам, бисёре аз сомонаҳо кукиро ҷамъ мекунанд, информатсияро дар бораи шумо ки кадом сомонаҳо шумо даромадед, чиро харидед, кадом видеоро тамошо кардед. ана ҳамин чизро Комиссияи федералии тиҷоратӣ ба забони англисӣ FTC мешавад, дар соли 2000 аллакай пай бурд ва хост ки ба ана ҳамин чизҳо хотима бахшад.
дар соли 2013 бошад контенти кӯдакона дар YouTube хело зиёд шуд ва аллакай бисёре аз блогерҳои тоҷик не дар YouTube тоҷикӣ кам аст соли каналҳои кӯдакона, аммо дар мисол Аврупо ё Америка ё ки Русия каналҳои кӯдакона хело зиёд аст. дар моҳи апрели соли 2018 бошад 20 гурӯҳе аз адвокатон муроҷиат карданд ба ширкати FTC, яъне ки Комиссияи федералии тиҷоратӣ, арз карданд ки YouTube дурӯғ мегӯяд ҳангоме ки арз мекунад ки мо ягон намуди маълумотро дар бораи кӯдаконе ки синни солашон аз 13 поён аст ҷамъоварӣ намекунем ва онҳо исбот карда тавонистанд ана ҳамин чизро. ширкати федералии тиҷоратӣ YouTubeро ба маблағи $170 миллион амрикоӣ ҷарима кард ва YouTube ана ҳамин маблағро супорид. баъд аз оне ки YouTubeро ба маблағи $170 миллион ҷарима карданд, қонун қоидаҳои навро пешниҳод карданд. аз ин супас кадом блогере ки контенти кӯдакона снимат мекунад, яъне ки ба навор мегираду дар YouTube қайд намекунад ки ин контенти кӯдакона аст, ба маблағи $42530 ҷарима карда мешавад. як фикр када гап зан ва аз ин дида бадтар метавонанд каналро удалит кунанд, яъне ки нест кунанд. ин дар бораи як видео буд, аммо вақте ки онҳо санҷиш гузаронданду диданд ки канали шумо дар каналтон мисол 4-5 видеои кӯдакона аст, барои ҳар як видео шумо $42530 месупоред ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, яъне ки ин қонун қоидаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аст. YouTube ки дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аст, мисол ширкати амрикоӣ ки ҳаст, маҷбур мешавад ки ба ин қонун қоидаҳо розӣ шавад. ва акнун дигар YouTube ҳақ надорад ки контенти кӯдаконаро пеш барад, дар рекомендовани контент барорад, яъне ки вақте ки шумо як видеоро тамошо мекунед, видеои тоҷикӣ бошад, дар давомаш видеои тоҷикӣ баровардан мегирад. вақте видеои кӯдаконаро ки тамошо кардед дар як блог мисол видеоҳои кӯдакона мебаред, дигар YouTube ҳақ надорад ки чӣ гуфтам каналҳои кӯдаконаро пеш барад, дар онҳо рекламае ки ба мо шумо писанд аст ҳамонро намонад, дигар реклама дар мақсад видеои кӯдакона камтар мешавад. баъдан уведомление, яъне ки сообщение ки ба мо шумо меояд ки дар ҳамин канал видео баромадааст, дигар анам хел сообщение YouTube қад мекунад, уведомление, баъдан комментариҳо дар зери видеои кӯдакона нест мешаванд. ан ҳамин қонун қоидаҳое ки наве ки YouTube ҷорӣ кард, ҳамааш дар якҷоягӣ ном доранд, ба забони англисӣ COPPA мегӯянд, аммо то ҳол маълум нест ки ан ҳамин қонун чӣ хел ҷорӣ карда мешавад, чӣ хел ан ҳамин ҳодиса рух медиҳад ки шуморо ба маблағи $42530 ҷарима кунанд. барои ҷарима накардан дар охири видео шумо нишон медиҳам настройки кардани каналро, ба шарте ки канали шумо барои кӯдакон набошад. дар ин ҷо бисёр саволҳо ҳаст ки то ҳол нофаҳмоанд ки кадом видеоҳои кӯдакӣ ҳастанд, мисол ба видеоҳои кӯдакона дахл доранд, аммо дар ҳамон қонуне ки COPPA ҳаст, дар ҳамон ҷо оварда шудааст ки тамоми видеое ки дар онҳо мақсад бозича нишон дода мешавад ё ки ягон кӯдак нишон дода мешавад, бо иштироки ягон кӯдак рух медиҳад, ҳама инҳо чӣ ҳастанд? Видеоҳои кӯдакона ҳастанд. агар шумо яке аз ҳамон видеоҳоро нодуруст қайд кунед, дар он вақт шумо аллакай нарушение мекунед, яъне ки қонун шиканӣ мекунед. анам хел бародаро YouTube қонун қоидаҳои нав баровардааст. боз ин мавзӯъро мо дида мебароем. агар ягон маълумоти нав пайдо шуд, видео карда дар ҳамин канал мегузорем. барои ҳамин касоне ки ба блогерӣ мисол сарукор доранд ё ки мехоҳанд блогер шаванд, дар канал подписатсия кунед. бовар дорам ки видео ба шумо писанд омад, ҳозир бошад тамошо мекунед дар бораи чӣ хел подтвердид кардани каналро ки барои мақсад агар канали шумо барои кӯдакон набошад, ҳозир подтвердид мекунем ки канали мо барои кӯдакон нест. хеле оддӣ ва сода аст. дар ҳамин ҷо бошад видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонем. тӯли ин чанд муддат бо шумо будам ва фаҳмондам ки чӣ хел қонун қоидаҳои нав баромад дар YouTube. ман Самир Умед, ба ҳама барои кор дар паноҳи Аллоҳ бошед. хайр, то боздид. сар мекунем бародари азиз, медроем любой браузер, фарқ надорад кадом браузере ки бошад. вақте ки медроем мерем творческая студия YouTube. ба телефон ҳамеша бародари азиз, вақте ки телефон кати Google Chrome медроем, дар боло се нуқта меҷиқен, се нуқтара полная версия, перейти в полную версию сайта мекунем, полная версия сайт мерем. баъдан чикор мекунем инҷода и мақсад творческая студия навай медроем настройки каналда медроем, баъдан расширение настройки да дар ҳаминҷа мегӯем агар канали шумо дар бораи кӯдакон набошад, ягон видеотон дар бораи кӯдакон набошад, меҷиқем ки нет мой канал не для детей, на нём нет детского контента, мекунем
сахранӣ чӣ мекунед? Тамом я бор мехоҳем мекунед, тамом ҷа худаш автоматик сахранӣ мешавад, чӣ намешавад в общем. Хулоси гап намехоҳем мекунед, тамом. Не ки рафту ягон видео кӯдакона партоем, вақте ягон видеои кӯдакона ки партофтем, ҳамон вақт ай творческая студия ютуба меред. Вақти партофтанам даже мешавад мақсад чӣ киниш ки барои кӯдакоа ё барои кӯдакон нест, ё ки ай творческая студия мобилни версия медроем, программа аст ҳамихе. Ай настройкаш вибрат мекунем ки мақсад ҳамин видео барои кӯдакое ки аз 13 поёне барои ҳамои тамом ҳамира гуфту гапо сахранӣ мекунем, тамом дигар ютуб барои шумо ягон намуди проблемара сардават намекунад. Ин қадар буд бародаро дар бораи чӣ настройки кардани канал. Бисёре ба фикр медонистанд, аммо намедонистанд ки барои чӣ анқадр қонуна қоидаҳои нава ютуб роварда. Агар видео ба шумо писанд омада бошад, лайк кунед, подписатсия кунед. Бо я бор дигар ба ҳама барои кор дар панои Аллоҳ бошед. Хайр, то боздид.